хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 9 март дар Паём ТВ. тоҷикистону Туркия мехоҳанд муносибатҳои тиҷоративу иқтисодиро густариш диҳанд. Ахиран дар шаҳри Душанбе тақвияти ҳамкориҳои дуҷониба ва таъсиси фонди сармоягузории Тоҷикистону Туркия баррасӣ шуд. Бино ба иттилои Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва Идораи амволи давлатии кишвар, густариши ҳамкориҳо миёни ду кишвар дар мулоқоти раиси Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва Идораи амволи давлатии Тоҷикистон Қодирзода Саъдӣ бо сафири Туркия дар Тоҷикистон Умуд Аҷар баррасӣ шуд. Тибқи иттилои манбаъ, тарафҳо дар мулоқот имкониятҳои сармоягузории ҷумҳурӣ ва тақвияти ҳамкориҳои дуҷониба баррасӣ гардид. Ҳамчунин дар ин гуфтугӯҳо роҷеъ ба соҳаҳои афзалиятноки сармоягузории кишвар ва имтиёзҳо барои сармоягузорон иттилоъ дода шуд. Дар мулоқот мувофиқа шуд, ки барои баргузории форуми сармоягузории Тоҷикистону Туркия ва таъсиси фонди сармоягузории Тоҷикистону Туркия корбарӣ карда мешавад. Қобили зикр аст, ки чанде пеш мақомоти Тоҷикистону Туркия эълом карда буданд, ки тасмим доранд ҳаҷми додугирифти ду кишварро ба $1 миллиард хоҳанд расонд. мақомоти гумрукии вилояти Сохт дар соли 2022 3 нафарро барои интиқоли пули нақд бидуни ба расмият дарории гумрукӣ боздошт намуданд. Зафар Маҳмадиев, сардори раёсати минтақавии гумрукӣ дар вилояти Сохт гуфт, нафарони боздоштшуда мехостанд миқдори калони асъори нақдро бе расмиёти гумрукӣ аз сарҳад гузаронанд. Ҳамин гуна ҳамасола нафарони зиёд барои интиқоли пули нақд бетартиб додани расмиёти гумрукӣ боздошт мешаванд ва яке аз сабабҳои интиқоли ғайриқонунии пули нақд ин надонистани талаботи қонунгузории кишвар мебошад. мувофиқи дастурамали рақами 234 дар бораи тартиби ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид ва аз ҷумҳурии Тоҷикистон содир намудани сарватҳои асъорӣ, ворид намудани асъори нақд ба ҷумҳурӣ аз ҷониби шахсони воқеӣ, резидентҳо ва ғайрирезидентҳо бемаҳдудият бо риоя намудани талаботи қонунгузории гумрукии Тоҷикистон амалӣ мешавад. талаботи ягона анҷоми ҳатмии расмиёти эъломия зимни ворид кардани маблағи баробар ё зиёдтар аз $3000 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мебошад, аммо зимни баровардани пули нақд талабот бештар аст. соли равон бурунрафти асъор аз Тоҷикистон ба беш аз $1 миллиард расид. аз рӯи талаботи қонунӣ шахсони воқеӣ, резидентҳо ва ғайрирезидентҳо $3000-ро бе зикри маблағ дар эъломия аз Тоҷикистон бароварда метавонанд. барои баровардани беш аз $3000 то $10000 аз резидентҳои ҷумҳурии Тоҷикистон пур кардани эъломияи хаттӣ бе пешниҳод намудани ҳуҷҷатҳои иҷозатномавӣ тасдиқкунанда, ки ба баровардани асъори хориҷӣ аз Тоҷикистон имкон медиҳад, талаб мешавад. зимни баровардани маблағи беш аз $10000 аз резидентҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ҳатман пур кардани эъломияи хаттӣ бо пешниҳод намудани ҳуҷҷатҳои иҷозатномавӣ, ки ба баровардани асъори хориҷӣ имкон медиҳад, талаб мешавад. ба берун аз ҳудуди ҷумҳурӣ баровардани зиёда аз $3000 аз ҷониби шахсони воқеӣ, ғайрирезидентҳо бо шарти пур кардани эъломияи хаттӣ ва пешниҳоди ҳуҷҷатҳои тасдиқкунанда амалӣ мешавад. бонки миллии Тоҷикистон маҳдудияти гирифтани доллару евро ва асъори дигари хориҷии нақдро то 6 моҳи дигар дароз кардааст. бар асоси қарори бонк аз 5 март ҳеҷ кас наметавонад аз бонк бештар аз $10000 ва муодили он еврои нақд бигирад. агар аз ин миқдор бештар мехоҳанд, пас онро бо рубли русӣ ё қурби таъин кардаи бонки миллии Русия медиҳанд. Русия рӯзи 9 марти соли 2022 ва баъд аз муддати кӯтоҳи оғози ҷанг ба зидди Украин ва таҳримҳои кишварҳои ғарбӣ гирифтани асъори хориҷии нақдро маҳдуд кард. бар асоси қарори нав, бонк маҳдудияти додани асъори нақд то рӯзи 9 сентябри имсол давом мекунад. нархи арз. бонки миллии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 9 март эълон кард. тибқи нишондоди бонки миллии Тоҷикистон, дар арзиши асъори хориҷӣ нисбати дирӯз ҳеҷ дигаргуние ба миён наомадааст. арзиши 100 рубли русӣ мисли дирӯз 14 сомониву 40 дирам аст. ҳамону қурби миёнаи фурӯши $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар муассисаҳои қарзии Тоҷикистон 1091 сомониву 30 дирам аст. 100 евро баробари 1164 сомониву 53 дирам аст. нархи тилло.
баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти субҳи имрӯз миёни бонкҳои Лондон $1819 муомила шуд. Нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brentgrad Futures London $82.44 муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightswitgrad Oli New York $76.46 муомила шуд.